дуруди бепоён ҳамдиёрони гиромӣ, кадбонҳои мо, имрӯз барои шумо дар каналам ман оши палав мепазам. Айни замон дар кишвари олмон ҳастам. имрӯз меҳмон меояд олмониҳо, онҳо оши палави тоҷикии моро хеле дӯст медоранд. аввал дегро гарм мекунем, сипас гӯштҳоро шуста майда мекунем ва ба дег равған меандозем. сипас гӯштҳоро дар равған бирён мекунем. каме пиёзро майда карда ба ин гӯште ки аллакай сурх шудааст ҳамроҳ мекунем, то ин ки таъми оши палави мо бо мазза ва сурх шавад. акнун ба ин гӯшти пухта истодаи мо ба ин зирбак сабзӣ меандозем. Сабзиро ду қисм кунем. Як қисмашро вақти зирбак меандозем, қисми боқимондаро баъдтар. вале ман боз қисми сеюми сабзӣ дорам ки онро баъдтар ба шумо нишон медиҳам. яъне то охири видео тамошо кунед. оши ман ғайриоддӣ аст, яъне ман ба ошам шакар меандозам ва сабзиро хомохом дар охир вақти дамкунӣ мемонам. мебинед ҳозир. ба ош мурч, зира, намак ва каме шакар, яъне як қошуқи калон шакар меандозем. акнун нахуди тар кардагиамонро ба ошам роҳ мекунем ва зирбаки мо боз меҷӯшад. баъди ҷӯшидан биринҷи шустаамонро меандозем. ман биринҷиро тар намекунам. биринҷиро нигоҳ карда меандозам, яъне ки бо коса ҳисоб намекунам умуман. обро ки биринҷа бида гирифт, акнун аҳамият диҳед. вақти дамандозӣ аст. мо биринҷиро дам меандозем, бо қошуқ як қорча онҳоро чортарафашро шикоф карда мемонем ки оби дар тагаш буда бухор шавад. аз болояш зира мечӯшем. дидеда зираро вақти дамандозиам медозед ва дар вақти зирбак ҳам. акнун он сеюм қисми сабзие ки мо монда будем хом аст, онро шумо нот парсона метавонед ки болои ош пӯшонед. мепазад дар вақти дам. ба ҳузур бошед ва ҳам ширин аст, ҳам бисёр ҳам фоиданок. акнун ошро дам меандозем. муддати 30-35 дақиқа дар алови паст интизор мешавем. оши мо тайёр шуд. таваҷҷӯҳ намоед, сабзӣ пухт. дидеда акнун бояд сабзӣ, гӯшт ҳамаашро мо якҷоя, яъне ки аралаш кунем. оши мо хеле болаззат метобад. ҳозир мебинем. оши мо пухт. нигоҳ кунед. ҳозир ман дар карсони дигар онро якҷоя кунам, чунки дар дег бисёр биринҷ андохтам, меҳмон дорем. оши мо ба назарам хеле хушлаззат менамояд. марҳамат, бо мо ош хӯред. дӯстони азизи ман, дар ҳамин ҷо бо шумо хайрхуш мекунам. умедворам ки маро дастгирӣ мекунед, лайк мемонед ва ба мо обуна мешавед. бо канали мо бошед. ман ҳам бо шумо ҳастам. дар паноҳи худованди мутаол.